харазишвили аз гурҷистонро, вале дар даври чаҳор якниҳоӣ шикаст хӯрд. Як давр озод буд Комроншоҳ, ёдовар мешавем. Ва бубинем дар баробари мизбон чӣ мекунад ва оё мо шанси дидани боз як паҳлавони тоҷик дар блоки финалӣ ё марҳилаи ниҳоии рақобатҳоро ин шом дорем ё на. ин акнун бастагӣ дорад аз қудрату матонати Комроншоҳ. Дар муқобилаи аввал ки ҳарду мубориза мекарданд барои ба даст овардани мавқеиятҳои қапидани хуб, чун кӯшиш карданд касе аз онҳо муваффақ ба қапидани мувофиқ нашуд. Аз ин рӯ дасти ҳамдигарро канданд, ба дасти ҳамдигар монеъ мешуданд ва ба ҳамин тартиб ин ҷаст ҳеҷ натиҷае ба бор наовард. аз мураббаъ хориҷ шудани Комроншоҳ дуюмин корти зарди ҷазоро ба ӯ нишон медиҳад довари марказ. Дар ин ҷо Комроншоҳ фақат бояд партоб кунад, зарбаи фанӣ кунад, то дар баробари ин мизбон ғолибият ба даст биёрад, чунки дар сарзамини ҳамовард ё ҳариф мубориза кардан бо ӯ баробар будан, ин маънои онро дорад ки доварон ҳарифро дастгирӣ мекунанд ба хотири мизбон буданаш ва ӯро ғолиб хоҳанд шумуд. ва шидои Комроншоҳ бардошта мешавад дӯстон. ин ба бахти Комроншоҳ хоҳад буд ва рақобат идома меёбад. ба ҳар ҳол ба назар мерасад ки адолат пойдор ҳаст дар рақобатҳои ҷаҳонӣ гранд-слами ҷудо ва ба пое ки Комроншоҳ ба назар мерасад осеб дида бошад, гӯё ин варзишгари гурҷистон маҷористон зарба мезанад. бубинед, фақат дар бахши муборизаи кумиката инҳо муваффақ намешаванд ва ин боис мешавад ки корди зард бигиранд. бубинед чӣ гуна ба таъбири мураббиёни мо захватҳои ҳамдигарро мекананд. ва иҷрои усул аз сӯи Гергели бенатиҷа буд. зидди ҳамла ҳам аз сӯи Комроншоҳ ва Унгвари, яке аз ситораҳои ҷудои Маҷористон, мураббии Гергели Нерпел ҳаст ки аз канор ба ӯ тавсия медиҳад. фурсатҳои поёнии вақти ин рақобат ва ин ҳам як пойзаниест буд аз сӯи Гергели ва муваффақиятомез набуд. Комроншоҳ ба назар мерасад ки бо пои осеб дида рақобат мекунад. ба ҳамин тартиб дӯстони азиз, охирин рақобат дар гузориши мустақими имрӯзаи мо аз ҷараёни рақобатҳои марҳилаи муқаддамотӣ, ин ҳам ҳунарнамоии паҳлавони тоҷик Комроншоҳи Устопирён аст. дигар ҳама рақобатҳо ба анҷом расиданд дӯстони азиз. Комроншоҳ дар сурати пирӯзӣ дар ин рақобат ва аз сикоми вазъ бубинед худашро қурбонӣ кард то ин ки ҳарифро партоб кунад. яъне як фанни партоби худандоз ба пуштро мехост истифода кунад, вале худаш қурбони усули худаш шуд. Комроншоҳ дигар натавонист, чун пояш ҳам осеб дошт, дигар чун ба тахтапӯш рафтид, мадори мубориза кардан надорад. дигар дар ҳамин ҷо дӯстони азиз, дар рӯзи поёнӣ ҳам ду паҳлавонони мо ки мубориза мебурданд, беҳтарини он то марҳилаи шанси дуюм барои ба даст овардани медали биринҷиро дошт, вале барои Гергели Нерпел ҳам бисёр мушкил буд ки бо Комроншоҳи Устопирён мубориза барад ва дар як рақобати ҳасос ӯ пирӯз мешавад. Комроншоҳи Устопирён мавқеи ҳафтум мегирад. Беҳрӯзи Хоҷазода ҳам аз ин гранд-слам ҳафтум шуд ва ду паҳлавони дигари мо, Ҷаҳонгир Маҷидов, дар ин рақобатҳо ҳам то марҳилаи сеюм суъуд карданд. ба ҳамин тартиб дӯстони азиз, гузориши мустақими мо аз ҷараёни рақобатҳои рӯзи сеюм аз марҳилаи муқаддамот